ассалому алайкум, азизои дилу дида. Хелеҳо вақт шуд ки ман эфир накарда будам ва имрӯз ба хулоса омадам ки як камтар эфир кардаву бо шумоини азиз суҳбат кунам. барои ман бовар кунед, эфир кардан кори он қадар саҳлу осон нест, зеро ки эфирро ман ҳамчун як чизи хатарнок меҳисобам, ба он хотире ки ҳар як калимаи хато, ҳар як гапи хато фавран паҳн мешавад дар интернет. ба ҳамин хотир рости гап аз эфир кардан меҳаросам, метарсам гӯям хато намекунам. аммо шукр аз он ки шумоёни азиз дар бари мо ҳастетон, баъзан дилу гурда мегирам ва мебиёям эфиркунӣ. акнун барои эфир кардан ҳам рости гап дилу гурдии бақувват дар кор. Ба ҳамин хотир агар ягон куҷое хато кунем, агар маъзарат медонед ва ба дил намегиред. имрӯза эфири мо дар мавзӯи ҳамин бузкашие ки имрӯз гӯем отказ шуд ва пагоҳӣ бояд ки шавад, дар ҳамин мавзӯъ камакак суҳбат мекунам ман бо шумо. ҷое ки эфир карда истодам, бовар кунед ҷои дар ҳама ҷо эфир карда намешавад. Дар болои криша буромда эфир мекунед, болои дуюм этаж дар ҳар куҷо эфир карда намешавад. дар мо антен хелоҳо суст аст, связ хелоҳо суст аст. ман танҳо аз он чиз рӯҳафтода ва камтар зиқ ҳастам ки бисёр одам агар чанде ҳазорон маротиба ҳам агар дар гӯшаш ҳам гӯед, агар қабул намекунад ки ҳамин чиз ба ман вобастагӣ надорад. ман боз як маротибаи дигар мана дар эфир карда ҳам мегӯям. ҳамин рӯза худаш як чандин бародаро аз ман эрод гирифтанд ки эълона ту кардӣ, мисол мо гапу гузор ва эродамо ба ту мегӯем гуфта, аз ман домангир ҳастанд ки ту як гапи аниқа намезанӣ, гоҳ ҳаст мегӯӣ, гоҳ нест мегӯӣ. хеле ҷамъият аст, ҳар кас ҳар хел фикри худашо дорад. аммо ман боз як бори дигар такрор карда мегӯям ки ҳамин шудан нашуданҳои бузкашиҳо ба ман умуман рабт надорад. мо аз боло фармо мегирем, аз соҳибмаъракаҳо ё аз гӯё роҳбарияти ҳамин федератсияи бузкашӣ фармо мегирем, супориш мегирем ва эълон метиҳем. ба ҳар ҳол ҳар сабабҳое мешавад ки баъзан бузкашиҳо чӣ мегӯям, бекор мегардад, ё атминид мешавад, бекор мешавад. ҳамаи он сабабҳоя гуфтан намешавад. якум ин ки донистан мушкил, дуюм ин ки донистан шарт нест, сеюм ин ки баъд аз донистан ҳам баромада дар интернет ҳар чизе гуфтан намешавад. ба ҳар як сабабе, ба ҳар як ҷурме ҳеҷ вақт ягон чиз ҳам хел худ ба худ отказ намешавад, худ ба худ аз ҷои истодагиаш отказ намешавад. ба ҳамин хотир мана ҳамин ҳам эълон аст, ҳам суханҳои дил аст ва боз тағйирот ҳамин аст ки айни ҳол эълон чунин аст ки пагоҳ дар шаҳри Банҷакен дар деҳаи Чинор бозии бузкашӣ баргузор мегардад. айни ҳол ҳамин гуна хабар аст. боз то пагоҳ худо подшоҳ, ҳар чизе ки худо хост ҳамон мешавад. ба ҳамин хотир дар ояндаҳо мо мақсаде ки эълон метиҳем, мақсади мо ин аст ки мисол шумо донед ки бузкашӣ ҳаст ё не. ба ҳамин хотир ба он бародарое ки дар ютуби мо аъзо ҳастанд ва дар телеграми мо аъзо нестанд, ман тавсия мекардам ки ба телеграм канали мо ҳам аъзо шавед, зеро ки дар ютуб хелоҳо ҳам дер ва ҳам фикру андешаву мулоҳизаву маслиҳату машварату ҳар гуна дилпур шудаву баъд баромада эълон метиҳем. аммо дар телеграм чӣ? ҳамин хел ягон хабар шуд, фавран гуфтан мегирем. мешудааст, намешудааст, мешудааст, пагоҳ мешудааст, пагоҳӣ не фардо мешудааст. мақсад гуфтан мегирем де. ба ҳамин хотир пагоҳ нақшаву мароми ҳам маъракадорон ва ҳам мухлисону асбдороне аст ки пагоҳ бузкашӣ мешавад. ин хабаре нест ки ман аз пеши худам гуфта истода бошам. мана худи соҳиби маъракаам ҳамин эълона доданд, пагоҳӣ худохоҳад бозии бузкашӣ мешавад. марҳамат кунедтон ба деҳаи Чинори шаҳри Панҷакент. ба каналҳои мо аъзо шавед, ҳатман дар бари мо бошед.
мо ба 1-2 та он бародарое ки моро бад мебинанд ва ҳамин ҳар гуна тағйиротро аз мо медонанд ба онҳо кор надорем. аммо ба он бародарое ки моро дуруст мефаҳманд, моро қабул мекунанд ва дар бари мо ҳастанд, мо қурбони шумо. зиндаву саломат бошед. Кани мо 75 нафар аъзо ҳастем дар ин ҷо. бинем кани киён. хоб канали Небаюз хуш омадед. Корвон Ёров хуш омадед. Панҷруд салом алейкум аз Панҷруд. зинда бошед, кам нашавед. хуб, хай шукри Парвардигор ки шумо дар бари мо ҳастед. эълон ҳамин эълон аст ҳозираш. ҳатман раҳматуи калон барака ёбед. ҳатман ба канали телеграмии мо аъзо шавед. шумо ба фоидаи худатон хоҳад буд. ин танҳо барои ҳамун одамҳое ки бозиҳои бузкашии шаҳру деҳоти Панҷакент ҷолиб аст. Панҷакент ҷолиб аст. худо нигаҳбони шумо. худо ҳофиз. зинда бошед. ман шуморо дар телеграм канал интизор ҳастам. аз Истарафшан нависта истодан. 2 рӯз мешад мегуфта навистен. 2 рӯз не якун 1 рӯз мешад. шанбе гузашт ку. Қизилҷар ТВ раҳмат дӯстам, зинда бошед. Салом аз Москва. барака ёбетон. пагоҳ бузкашӣ мешавад, худо хоҳад. бояд шавад. ҳаме хеле гуфта хабар шудагиде. мешавад, худо хоҳад. зинда бошедон. худо ҳофиз.